салом дӯстонам, субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Ман имрӯз як намуд кулчақанд тайёр карданиам, ки ба он тафтон ва миксер лозим намешавад. Бо ман бошед. мо анамихел 3 дона тухмро лат мезанем ва камтаракак намак меандозем ва 1 стакан шакар меандозем. Анамихел мекобем, ҳамашро омехта мекунем. баъд аз он мо ана ҳамин қадаре ки шакар андохтем, ҳамин қадар кефир меандозем. дар инҷо разрыхлитель ва ванилин. ҳамашро анамихел омехта мекунем. акнун ба 1 стакан орд 4 қошуқ какао андохта ҳамаашро омехта мекунем. орд ва какаоро анамихел ки омехта карда шудем, бо орд безак бехта ба маҳсулотамон ҳамроҳ мекунем. ва ҳамаи маҳсулотҳоро анамихел якҷоя мекунем то якранг шуданд. маҳсулоти мо шоколадни шуд ва аз ҳамаохирон 5 қошуқ равғани растанӣ ҳамроҳ мекунем. хамири мо ба мисли кекс аст, лекин мо аз ин ҳозир печени тайёр мекунем ва ранга шоколадни ҳаст. хамири мо тайёр шуд. акнун мо дар сковородка, яъне дегамон, коғази пухтупазӣ монда хамирамонро мерезем ва бо алоби паст ба муддати 35-40 дақиқа як тарафашро мепазем ва тарафи дигарашро низ анамихел коғаз монда 15 дақиқа мепазем. анамихел коғазро аз рӯи пирогамон мегирем, коғази пухтупазиро, ва аз рӯи алов гирифта мемонем то ин ки хунук шавад. ана кулчақанди мо ҳам хунук шуд. акнун мо бо стакан ана ҳамин хел ба мисли моҳ мебурем ҳамаашро ва аз мондаҳои кулчақанд мо рӯяшро тайёр мекунем.
ана рӯи пирогро ҳам тайёр кардем. Акнун камтаракак қиёми шир ё ин ки скушуни молоко гирифта барои ҳар як кулчақандамон рехта, аз болояш ана ҳамин хокаи пирогро мерезем. ана ман ҳамаи кулчақандҳоро оро дода тамом кардам. бинед чӣ хеле зебо омад. маззааш ҳам хеле болаззат аст. шумо ҳам метавонед ба аҳли оилаи худ чунин кулчақандҳои болаззатро тайёр кунед. боварӣ дорам ба ҳамаи шумо ин гуна кулчақанд писанд меояд. осон, зебо ва болаззат аст. акнун ман дар ин ҷо уйгурский лагман тайёр карда истодам. бо ман бошед. барои хамираш ба мо 1 дона тухм, 1 қошуқ намак, об ва орд лозим аст. мо маҳсулотҳоро омехта карда хамири сахтакак тайёр мекунем. хамири ин лагман бояд сахт бошад ва хамирро ба даруни клёнка гирифта ба муддати 40 дақиқа мегузорем то ин ки дам гирад. дар вақти дам гирифтани хамир ман маҳсулотҳои рӯяшро тайёр кардам ва хамирро 2-3 минут ана ҳамин хел звола мегирем. ба рӯи лагман ба мо гӯшт, сабзӣ, шалғам, булғорӣ ё ин ки болгарский, карам, пиёз лозим аст, албатта равған ва томат. дегро мондам, ба дарунаш равғанро рехтам. 150 мл равған. гӯштро меандозем ва то камтар сурхтар шудан мекобем. бисёр не камтаракаки гӯшт сурхак шуд. пиёзро меандозем ва то ранги тиллоӣ гирифтан мекобем. чӣ хеле ки дида истодед, боз як бори дигар хамирро звола гирифтам, мондам, боз дам гирифт. акнун ана ҳамин хел тунук мекунем. ва бо корд ана ҳамин хел мебурем. акнун ба як тарафи хамирамон зволаамон равған молида, дигар тарафашро ба болои ин мегузорем. ба болои тарафи дигараш ана ҳамин хел ва боз ба даруни клёнка гирифта мемонем то ин ки дам гирад.
акнун ба дегамон шалғам ва чеснокро меандозем, мекобем ва сабзи болгарскиро, карамро, яъне ҳамаи маҳсулотҳоро мерезем ва камтар мемонем то ин ки таф хӯрад. акнун боз хамирамонро гирифта ана ҳамин тарз лагманамонро тайёр мекунем. Чӣ хеле ки дида истодаед. рости гап ин камтаракак меҳнатро металабад, лекин хело шумо ҳамаатон медонед хело болаззат аст. акнун таги табоқро ана ҳамин хел лалиро ана ҳамин хел равған мекунем ва ба ана ҳамин тарз лагманамонро мегузорем. ҳар яктаашро ҳамин хелин карда мегузорем ва ба болояш равған карда боз бо клёнка мепӯшонем. чӣ хеле дида истодед. акнун ба дегамон 2 лошка томат меандозем, қиёми помидор ва 1-2 бори дигар боз мекобем. акнун об меандозем ба дегамон ва маҳсулотҳои даркорӣ, намак, мурч ва дигар чизҳоро, масалан ягон приправа, ягон чи андохтанӣ бошед андозед. ростика ба хонаи мо меҳмон омад. Ман тез давоми лагманро карда истодаам то ин ки дер нашавад. ана мехел ана ҳамин тарз боз тунуктар мекунем ин ки дарозтар. ва ҳамаашро ба дастамон гирифта сахт ба рӯи стол мезанем то ин ки хамири лагманамон бақувват шавад. лагмани мо ҳам тайёр шуд. акнун дар ин ҷо ман об мондам, ба даруни об намак рехтам ва камтаракак приправа рехтам. акнун лагманро ба даруни об мерезем ва то пухтанаш меҷӯшонем дар алоби баланд. ба муддати 10 дақиқа бошад. нигоҳ мекунем чӣ хел аст, пухтааст ё не пухта, бо хабар мегирем. то пухтани лагман ман тез дастархонро тайёр кардам. лагмани мо ҳам пухта тайёр шуд. мо аввал лагманро ба оби хунук андохта баъд ба лайли мебардорем. раҳмат ки моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментарияҳои нағз менависед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дастгирии шумо ин пешравии мо аст. хайр дӯстонам, то видеоҳои оянда лайк гузоштан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. ана лагмани зебои болаззати мо тайёр шуд.